нишасти матбуотии чор ниҳоди калидии вилояти Суғд, Кумитаи идораи замин, идораи беҳдошти замин ва обёрӣ, раёсати кишоварзӣ ва раёсати ҳифзи муҳити зист бо иштироки доираи васеъи рӯзноманигорон баргузор гардид. Дар ҳафти чорабинии роҳбарону масъулини соҳаҳо натиҷаҳои фаъолияти 6 моҳи аввали соли равон нақшаҳои минбаъда ва мушкилоти мавҷударо ба таври муфассал шаҳру тавзеҳ доданд. Нахуст муовини сардори раёсати кишоварзии вилоят доир ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳо, истеҳсоли барзиёди маҳсулоти кишоварзӣ, самгузорӣ дар таъмини амнияти узуқабури кишти пунбадона ба таври маъмулӣ ва зери плёнка, зиёд намудани ҳавзҳои моҳипарварӣ, истеҳсоли гӯшти парҳезӣ ва дигар масъалаҳои соҳа маълумот дод. Зикр гардид, ки деҳқонон имсол ҳосили фаровони ғала, картошка, сабзавот ва мева ба даст оварда, содироти маҳсулоти ватанӣ ба хориҷи кишвар афзоиш ёфтааст. Дар баробари ин масъалаи дастрасӣ нуриҳои минералӣ, тухмии хушсифат ва техникаи кишоварзӣ аз самтҳои муҳими фаъолият ном бурда шуд. намояндаи идораи беҳдошти замин ва обёрӣ оид ба вазъи шабакаҳои обрасонӣ ва корҳои барқарорсозии иншооти гидротехникӣ гузориш дод. Таъкид шуд, ки бо дастгирии ҳукумати кишвар чандин пойгоҳҳои обкашӣ таъмир гардида, каналҳои обёрӣ тоза ва хатҳои нави обгузар сохта шуданд. Ин тадбирҳо ба беҳтар гардидани таъмини оби полизӣ ва баланд шудани ҳосилнокии зуриятҳо мусоидат мекунад. Муовини сардори раёсати ҳифзи муҳити зист оид ба ҳифзи табиат, идоракунии партовҳо ва пешгирии ифлосшавии ҳаво маълумот манзур намуд. Гуфта шуд, ки дар вилоят як қатор аксияҳои ниҳолшинонӣ, тоза намудани соҳили дарё ва корҳои маърифатӣ байни аҳолӣ гузаронида шуданд. Масъулин зарурати баланд бардоштани фарҳанги экологӣ ва муносибати эҳтиёткорона ба сарватҳои табииро таъкид кард. Сипас сардори Кумитаи идораи замин оид ба рафти татбиқи ислоҳоти замин ба қайдгирии қитъаҳои замин ва пешгирии қонуншиканиҳо маълумот пешниҳод намуд. Қайд гардид, ки дар ин давраи ҳисоботӣ садҳо гектар замини бекорхобида ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуда, барои истифодаи мақсадноки замин назорат пурзур гардидааст. Дар қисмати саволу ҷавоб рӯзноманигорон ба масъалаҳои мубрами ҷомеа аз ҷумла тақсими заминҳо ба аҳолӣ, норасоии об дар баъзе минтақаҳо, истифодаи ғайримақсадноки замин, вазъи партовгоҳҳо, сохтмони ғайриқонунӣ иншоотҳои ёрирасон аз ҷониби бархе аз сокинон, истифодаи самараноки замин аз ҷониби хоҷагиҳои деҳқонӣ ва афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва пардохти маблағи оби полизии истифодашуда аз ҷониби истифодабарандагон таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. Қудратло Раҳматуллоев, Далер Алишерзода, Ахбор.